Шу якуму мара ба хотири фарзандом хона дод. Дар фреби ҳами шӯи дуюмум задам, истифодаам бурд, қасамҳои бисёр хурдакӣ, мақсад қатъи зиндагӣ мекунам. Ҳамхе пулои банкша фақат медод, сарформа мекард. Ай хонашон гирехт 6 моҳ. Ҳамхе пулои ма ки тамом шуд, рафти сеюм бора дар болом зан мегирад, меоям, меравам, хе истифодаам мебараву бо мегреза мерава. Инам хе ба ҳама хотир омадам. Барои ҳами Мансур омадам. Ҳами кавалерам меомад, мерафт, меомад, мерафтак. Барои ҳами омадам, гуфтум, бин, пеши ҳами апаи ҳами Эркамоҳе ки ҳами. Зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии Сайфиддинова Эркамо карта, аксҳои шаҳрвандони содаву гумроҳ, шам ва дигар ашёҳо ҳамчун далели шайъӣ дарёфт карда гирифта шуд. Нисбати номбурда дар асоси моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷаримабандӣ карда шуд.